дигаркунии танзимоти саҳифа дар Microsoft Word. Ба вкладкаи разметка страницы мегзарем. аз гурӯҳи параметри страницы бо пахш намудани тугмачаи ориентатсия варақи ҳуҷҷатро ба шакли албомная ва книжная гузарондан мумкин аст. Тугмачаи ориентатсия оз дар ҳолати книжная истодагӣ аст. вақте ки албомная пахш намоем, ҳуҷҷати мо ба шакли албомная мегузарад. боз пахш менамоем ва тугмачаи книжнаро пахш менамоем. ҳангоми пахш намудани тугмачаи размер аз рӯйхат метавонем андозаи варақро интихоб намоем. ҳозир мо дар варақи А4 кор карда истодаем. агар ба мо дар кор бошад варақи А3, яъне ду баробари варақи А4 ё ки А5 нимтаи А4, мо метавонем аз ин рӯйхат варақи дилхоҳамонро интихоб намоем. бо пахш намудани тугмачаи калон ки матни ҳуҷҷатро ба якчанд стун ҷудо намудан мумкин аст. ин барои тайёр намудани даъватномаҳо ё ҳуҷҷатҳои амсоли инҳо ба мо зарур меояд. тугмачаи полияро пахш менамоем ва аз рӯйхат настраиваемые полияро пахш менамоем. дар натиҷа равзанаи параметри страницы пайдо мегардад. дар ин ҷо аз тарафи рост ва чап аз боло ва поёни варақ, аз сарҳади варақ то матн чанд қадар ҷойи монданро чанд қадар масофа гузоштанро муайян намудан мумкин аст. масалан, аз болои варақ то матни ҳуҷҷати мо 2 сантиметр мо метавонем инро зиёд ё хурд намоем. ё ки аз тарафи чап 3 аст, мо метавонем инро кам намоем. дар майдони абразец яъне намуна мо инро мушоҳида намудан метавонем. бисёри вақт барои маҳкам намудани ҳуҷҷат аз тарафи даст чап ҷойро зиёдтар мемонанд ки инро мо аз ҳамин ҷо метавонем муқаррар намоем. агар ба мо лозим ояд ки дар байни ҳуҷҷат якчанд саҳифаро ба шакли албомная гардонем, чунин амалҳоро бояд иҷро намуд. ба аввали саҳифае ки мо бояд шаклашро албомная кунем мегузарем. ва тугмачаи полияро пахш намуда аз рӯйхат настраиваемые полияро пахш менамоем. аз равзанаи пайдошуда дар қисми ориентатсия албомнаяро пахш менамоем. дар қисми преминит бошад, до конца документаро интихоб менамоем. ва тугмачаи океро пахш менамоем. акнун дар саҳифаи мо қарор дошта то охири ҳуҷҷат шакли албомнаяро гирифт ва пеш аз он бошад шакли книжнаяро. фарз мекунем ба мо 2 саҳифа шакли албомная дар кор аст.
аз сеюм саҳифа бошад, ба мо боз шакли книжная дар кор аст. ба аввали сеюм саҳифа мегузарем ва боз полеро пахш намуда настраиваемое полеро пахш менамоем. дар қисми ориентатсия книжнаяро интихоб менамоем ва дар қисми применит боз пахш менамоем до конца документа ва тугмачаи океро пахш менамоем. чӣ ки шумо мушоҳида намудед, саҳифаи аввали мо шакли книжнаяро дорад, ду саҳифаи байнбудагӣ шакли албомнаяро дорад ва боз боқимонда саҳифаҳо шакли книжнаяро доро мебошанд. ҳамин тавр шумо метавонед танзимоти саҳифаро дигаргун намоед. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.